ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, болельщикои канали Сауду ТВ, мардуми дурай ватан. Имрӯз 10 августи соли 2025 сол. Навори хонаҳои фурӯшӣ. Якчанд маркаи хонаҳои фурӯшӣ аст, ки баъри шумо пешкаш мешавад. Бо диққат дӯстон сабр карда хушрӯ ором тамошо кунед иншоаллоҳ. Хонаҳо беҳад арзон, хонаҳои зур қабул кардем, хонаҳои назди ҳавлигӣ, квартираҳои фурӯшӣ ҳастанд, ки пешкаштон мешавад дар числаи 10 август. барои реклама рақамҳоро мегзорам. Шояд ягон хона, мошин, замин, квартира, аппарат, техника, компания умуман чизе барои фурӯши реклама боша. Агар дар WhatsApp муроҷиат кунед метавонед реклама мекунем дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда битем. Сауду ТВ ба пеш, навора сабр мекунем. Шумо бошед то охир тамошо кунед бачаҳо. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метем, ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауду ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Туркистон мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон мебарад. Бародари азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. Марамат срочно боротона занг дада роҳӣ кунед. Бародари азиз, дӯстон нигоҳ кунед, мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз. манда замин дар кораи аз ноҳияи рӯдакӣ деҳаи Ҳасанобод. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp-шам мегзорам, занг бизанед. шахсиятое ки аз ноҳияи рӯдакӣ, аз деҳаи Ҳасанобод ҳамин территория заминои фурӯшӣ дорен ку ва хоҳиши савдо кардан дорен, худотон оиди ҳамин корубор ҳамин акақати мастиак кунем. мо фақат эълонгузорӣ мекунем, коруборро дивизиониёро хитом бикунем бачаҳо. ки хеле эълонҳо дар кор боша, дар WhatsApp ман нависен, худофат ма бо шуморам эълон мекунам бачаҳо. каравоти фурӯшӣ ҳастае ки нигоҳ кунед чӣ хел зур, дар амо пеши цирк қарор дорад. шаҳри Душанбе кандакорӣ бо дараҷаи олӣ кардагӣ, нархаш 38 000 сомон, размер 2.5 ба 3.5. кандакорӣ дастӣ бо тахтаи қоқ сохтагиан мега. доставка установка бесплатни карда мешавад. любой ҷо дӯстон доставка доранд. одамое ки шароитҳои хуб дорен, ина марамат дӯстон таппа тайёран, метавонен заказ кунен. мисол тайёрш мекунанд, хоб тайёршам оварда мемонанд. установка доставкашон аз ҳисоби соҳибмулк. тамошо кунед чӣ хел, яъне ки бо сифати хуб дараҷаи олӣ сохтагиан. 38 000 сум. агар ки аз номи канали мо Сауду ТВ ки занг занед, иншоаллоҳ ячнимчи бо арзонтон мекунам. кришачаша диден чӣ хел хушрӯ, болош поёнча бинед. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ бачаи азиз, просто ба як дона сурат қабулш кардам ва пешкаштон мекунам. тамошо кунед. хонаи назди ҳавлигӣ дар Душанбе, дар Каратегинский. об ва свет дора, 4 хона дора, 4 сотиқ замин дора. нарх бошад 280 000 сомонӣ. тарафи Каратегинский мега канечкаи маршрути 5. аз канечкаи маршрути 5 то хонара мега где-то 800 метр роҳ масофа дора. ҳавли 4 сотиқа дорои 4 ҳуҷрага. хоб маълумотҳои бештарша метавонед худтон дар WhatsApp-аш бинависед, мо эълон мекунем. фақат хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастад ки дар ноҳияи Восе. хеле нархҳо бачаҳои азиз фақат дар канали Сауду ТВ мешавад. тамошо кунед. хонаи назди ҳавлигӣ дар Восе, участкаи Дуржин аст ку об свет ҳаст. 240 000 сомон нарх. сехонага 4 сотиқа, як то рақами дастӣ, 2 то рақами WhatsApp мегзорам аз номи канали ма ба дили пир. ова дидин вехи дарахта, об дар ҳавлӣ. хона дар назди мактаби Дуржин, магазин, масҷид,
қарор дорад, дарахтони мевадиҳанда дорад, об дорад, свет дорад. ҷош ободай, ҷои беҳтаринай. 3 дар хонаи 3/5 ва калидори 3/5 сохтагиянд. Кухни, баня, ҳоҷатхона, калидор ҳамаш ҳастай. Ба района 2 сомонда мерай. Ҳамин 2 сомонда то района мебарад. Фикр агар ки мақсад хато накунам, хоб ягон 3 километр аз хона то дохили райони восера роҳ масофа дорад. Бачакҳои восе ибрат диржина медонен ку ҳамиҷа пешаи хоб тугаракай хулас. Худотон бо маълумоти пураша занг занед. хоб лайкотона гузорен. 240 000 сум нархи беҳтарин. Серьёзна нарх мондан бачаҳо. Успет кинен. Просто акада сум дар пул ба ҳамон хотир савдош мекунад. Нагуфтем ки Сауду ТВ чӣ ба ай восе хонаи арзон намемонӣ. Якта лайк шава ба хотири ҳамин хона. Одамое ки мисол сум ҷамъ карден ба хотири хонахарӣ, тавсиятон метавем занг занем бачаҳо азиз, бигирен ки бо хонаҳо рӯзтарӯз қимат шидистай. дӯстони азиз, квартираи фурӯшидастагӣ дар Ваҳдат пушти ҳайкали Модарҷонда қарор дорад. Дар соколни этаж 170 000 сомонӣ нарх. Духонагаи 56 квадратара метавонен дар 170 000 бихарен. хонаҳо бо кирпичи пухта перегородка кардагиянд. баландии хонаҳо 3 метр. об свет дорад. бо канализатсияи шаҳрӣ пайваст мебошад. техпаспортам дорад. анай хели нархам просто нархи зур бачаҳо. ҳолати коробка, перегородка кардагӣ, баландиашон 3 метр. просто ки соколни этаж дар подвал тагхонада қарор дорад. занг занем бигем ки аз канали Сауду ТВ 01 тамошо кардем. аку Сауду ТВ главнира ҳичи намегем. иш дуюм канали мо бачаҳо. фақат дастгирӣ кинен, хонаҳои арзон ба гарантияш дар канали мо мешавад бачаҳо азиз. квартираи фурӯшида ҳастад ки дар Душанбе дар пушти бозори Меҳргон. ёкинака. квартираи фурӯшӣ дар Душанбе дар пушти бозори Меҳргон, доми 16 этажа, хона дар 15 этаж, духонагаи 60 квадратни метр. ин ҳамин ҳолат. монтажа диден чӣ хел зура? 435 000 сомон бо муомила дорад. рақамҳои ватсапша мегузорем, занг занед. ҳуҷҷатҳо 100%. дома моҳи декабр меспора мегӯяд. хоб сентри Меҳргон. хоб бо чӣ бигем бачаҳо? оиди ҳамин хона занг занед. нашоти бо хонаҳои дига ҳам дорад. любой варианти фурӯшӣ дорад. занг занед бачаҳо. квартираи фурӯшида ҳастад ки дар Душанбе дар Гравзавод 1 этаж, доми 3 этажа, 335 000 сомонӣ. духонагаи 49 квадратни метр. ванна ҳоҷатхона якҷоя. кухня отдельно. об свет постоянӣ. документҳо 100%. бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. хоб 49 квадратни метр. Душанбе Гравзавод 335 000 сомонӣ. занг бизаво аз номи канали ма маслиҳат ки бачаҳо шав.
дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки як ҳуҷрага квартира 7 этаж 43 квадратный метр дар 30 микрорайони шаҳри Хуҷанда қарор дорад. 310 000 сомонӣ нарх. хона мега баъди ремонти нав ҳамин ҳолат кардагӣ. дар назди коллеҷи, рӯдоми нав, автовокзал, канечкаи маршрути 76 9 дар 7 этаж қарор дорад. тёплый пол дорад, рӯ ба рӯи больница. срочна харидори аниқ бошад, дар рақамҳои WhatsApp ахир 3600 муроҷиат кунанд, бо иншоалло ячи арзон мешавад. 310 000 43 квадратный метр просто нархи зур бачаҳо. успед кинена бихаренаш. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастае, ки дар шаҳри Баҳдад дар ҷамоати Симиганҷ, деҳаи Панҷикон. ҳамин Симиганҷ ободай медонед бачаҳо, ҳамин тарафу просто ма дагарини мафлай. нархша мега ки 330 000 бигем, 3 сотиха, 3 хонага. телефон WhatsApp рӯи экранда. аз дарвозаи Ромид 5 километр дур, аз даруни Ваҳдат то хона 6 километр. 3 дар хона, кухни, кат дора. хонаҳо дуташ мега 3 ба чанд, 3 ба 6. кухниш 3 ба 2.5. обу доимо ҳастай. 3 сотих замин дора, документ надора. документоша мекунем, мегам метием. 330 000 сомонӣ. занг бизанен, маслиҳат кунем, бигирен. аз мо фақат навор кардан, аз шумо интихоб карда харидорӣ кардан. баъзе видеоҳо дарозаи ускорӣ намекунем, ба ҳоли худ мегузорем. вақте ки мо адресаро мефаҳмонем, далчи хитон гӯш кунен, навора тамошо кунем бачаҳои азиз. дӯстони азиз, хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастае, ки дар душанбе дар поёни корвон, маҳаллаи Қаҳрамон, 3 хонага, 3 сотиха, 730 000 сомонӣ. обсвет доимӣ, ҳуҷҷатҳо 100%, телефон ёки WhatsAppша мегзорам, метавонед маълумоти пурраша бигирен. вақте ки дӯстон хонаҳотонро роҳӣ мекунед, аз Сауду ТВ як совети зуру. чем сурат не толка дар Сауду ТВ реклама кардан. кадом блогере ки мисол реклама мекунен, хонаҳотонро ҳаракат карда видео кунен, чунки тариқи видео шахсиятҳое ки мисол хонахаранд тамошо мекунанд, баъд як фикри аниқ дамиянд, яъне ки харидорои сериёзе занг мезананд. шаҳри душанбе, поёни корвон, маҳаллаи Қаҳрамон, 3 сотиха, 3 хонага, 730 000, ҳуҷҷатҳо 100%. аз номи канали мо занг занем бачаҳо, ба дили пир хона беҳтарин ремонт. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ дар душанбе дар Варзоб, рӯ ба рӯи бозори Кӯшониён, ҷамоати Чорбоғ, деҳаи Шодоб. 3 комната, 3 сотиха. нарха гӯш кунен. ёки ахирда бугум, бози мегум. 1 миллион сомонӣ. рубл не, сомонӣ. нигоҳ кунен, хона барои чӣ қиматай? шумо адресаро гӯш кунен, видеоро тамошо кунен. начоти нарх 1 миллион муомила дорад. хона 10 сол пеш сохтагӣ бо кирпичи пухта. хонаҳо дуташ 6 ба 320, якташ 8 ба 320, наздикиш ба дута мактаб. гӯш кестен, наздикишда дута мактаб, якто беморхона, 2 масҷид, 2 аптека ҳастай. ҳуҷҷатҳо 100%, ягон камбуд надорад. кредит наметем, срочна фурӯшӣ бо нархи 1 миллион.
мана дӯстон, варианти беҳтарин барои харид кардан ва зиндагии шоҳона кардан дар канали Saudo TV харид кардан. Занг бизанен, бачаҳо худтон масъя кунен, далши видеора худтон тамошо кунен, хонаҳоро бинен. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ бениҳоят арзон қабул кардем, ки мардуми маҳалла ҳама зиндагӣ дорад. Боз обод шидасай рӯз то рӯз. Нигоҳ кен ака. Хонаи назди ҳавлигӣ дар клуб Совхози Назар, деҳаи Заринкӯҳ, 6 сотиха, духонага, 2 коридор, обсвет ҳастай. Нархи 85000 сомонӣ. 85000 сомонда метонен бихарем бачаҳо. И хеле нархҳо кам мешавад. боз як замини холиро 200-300 ҳазор гузеста. Не ки 6 сотихаи духонагай бо як-ду тарафаш бо хишти лоӣ бардоштагӣ, фасон кардагӣ. Масъалаи хникиро мега, ки дидем да мақсад. Телефон, WhatsApp рӯи экранда 85 30 аз умми канали Saudo TV. Рақамҳои соҳибхона WhatsApp дастӣ ба дили пир метавонед муроҷиат бикунед. Хонаҳотона ҳаракат кард видео кунед. Видео ки кардан ами хушроак видео кунед. Телефонҳоро наҷанбонед. Бисёр бадмада роҳӣ кунед. Оиди хона акада занг занед бачаҳо. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ай бачаҳо, нигоҳ кен ака. Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Шайнак, хонаи 499, 5 ҳуҷра плюс калидор, 3,5 сотих замин. Нарх 1,100,000 сомонӣ. Телефон, WhatsApp рӯи экранда. хоб ҳавли 20/18 ай мега. 2 ҳамом дар хона ва ҳавли да ҳастай. Якташ хонагӣ, якташ мақсад берунӣ, якташ дарунӣ. хоб 2 ошёна будааст. подвал 11/5 ва чачхелзорон 11/5 подвал. оби качалка дорад, барқ доимӣ об ҳастай, ремонти замонавӣ ҳастай. 1,100,000 сомон нарх. аз нӯми канали ма дӯстон метавонед занг занед. ина хона, мана хона. сум дорӣ шароити беҳтарина барои худ таъмин ки зиндагиро сар кардаш бошад. хулас ҳами хеле гапҳо, чизе ки ёфтам, чизе ки роӣ кардем, чизе ки хоҳиш кардем, ҳамаша навор кардам. хушроак баромад чӣ хел шид, маъқул шид нашид, хонаҳо чӣ хел ай, арзон ай, қимат ай. ҳатман ва ҳатман фикротона таги комментария кунед, ки мо ждат мекунем бачаҳо. оиди хона боша акада занг занед. аввали видеода рақамҳои ма ҳай. шояд хонатона дар канали мо дар фурӯш монед. метавонед дар WhatsApp ма муроҷиат кунед. ёки хона маъқул шава, агар дар рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp рӯи экрана таги нархи хонада 1,100,000 поёнишда номерои соҳибхона занг занед. ана ака якта лайк монена, дар канал подписатсия кунед. канали главни Saudo TV ҳай. YouTube да дороен 50,000 подписчик дорем. зинда бошем бачаҳо, то навори баъдина.